ассалому алайкум, подписчикони азиз. Умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, баҳри ҳамин наврҳои мо яктай лайка дареғ надоре. Касоне ки дар канали мо меҳмонанд, подписатсия кунанд. бародарони азиз, ҳамин навори моро падилиста кунед дар ёру дӯстон, то ки навори мо паҳн шавад, дастгирии шумо пешравии кори мо ай. Иншалло ки навори хуб шудаст. Дutta моли биғза баҳри шумо навор мекунем. моло иншалло молои беҳтарина. Тамошо кунед. фикри ақидотунро дар зер комментария бинависед. Касоне ки мухлиси моланд, фақат ай нархи навои мол бо хоҳашон тамошо кунанд, яктай комментарияи хуб бинависанд, яктай лайка дареғ надоранд, баҳри ҳамин навори мо бизананд. касоне ки харидоранд, занг бизананд, харидорӣ кунанд. Подписчикони азиз, моло қарор дорам дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсапи мо ҳаст. метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. касоне ки ба шаҳри Бохтар қарибан метавонанд ки биёянд дар хона айпешӣ бибинанд молоро. анамин рақами яги мо, подписчикони азиз, якта зоидагиай, иншалло ки бо 6 моҳа биғзам ҳаст. хушру тамошо кунед. беҳад масъалаи синав чочакпари хуб дорад. хушру тамошо кунед. подписчикони азиз, халта синаки хубам дорад. сина мол худаш сиёҳ, синаи сафеди хушру дорад. чочакҳои нағз дорад. халтаи синашам хушру, иншалло ки беҳтарин мол ай. подписчикони азиз, ҳамин мол 4 та данdoни калон дорад. агар хато накунем 4 та данdoни калон дорад. масалан соша гирифтагия, якта зоидагия, ягон ҷои чиз не ки видиш ранги но зоида метавад. подписчикони азиз, мол худаш моли базибакина. қафои мола мина ина қафоша халта синаш тамошо кунед. иншалло ки чочпари хубам дорад. нофшам ҳаст. беҳад синаки фасони хушру дорад. подписчикони азиз, иншалло ки мол масъалаи хурдан ҳамаш дар ҷои аввал ай. ҳамин рақами номри яги мо. подписчикони азиз, подписчикони азиз, гусалаш калон даст да мезана. 6 моҳа биғзаи ҳамин мол. биғзиш аввал шуло аниқай. занг бизане, харидорӣ кунед. ҳамин рақами яги мо 15500 сомон, 15500 сомони муомила дорад. доставка дорад. муомиларам дорад. подписчикони азиз, занг бизане, харидорӣ кунед. иншалло ки бо ягон чи плюс минус мешава. доставкашам аз ҳисоби канали Бохтар Сити ройгон мешавад. бародарони азиз, нархи навои мо тоғри бигирад. подписчикони азиз, рақами номри дуи мо анами ғинаҷинай. ишам 6 моҳа, мумкин зоидтар биғза, гусалаш калон даст намезана. молаки фасонаки хушрӯи светиш сирх. ина хушру тамошо кунед. беҳад молаки аҳли базеби хушрӯай. халта синаки хубам дорад. ина қафошам тамошо кунед. синакша фуй кардааст. чочпари хубам дорад. иншалло ки масъалаи аҳлишам аҳлакай. хушру тамошо кунед. подписчикони азиз, ина масъалаи аҳли мола бибинед. аҳлакай хеле моли шатазани чӣ нест. подписчикони азиз, чочакҳои хушру дорад. масъалаи аҳлишам синаки хушру дорад. ина чочакҳои дур дорад. дистансияш хуб. биғзиш аниқ. иншалло ки гусалаш даста калонак хушру мезанад. хушру тамошо. подписчикони азиз, моло дар якҷоягирам фурӯхта мешаванд, дар тоқагирам фурӯхта мешаванд. нархи моли номри димонам 15000, 15500 сомони муомила дорад. дар якҷояги 31000 сомон муомила доранд. доставка доранд. подписчикони азиз, мо камтар масъалаи раҳгардиши чишонро нишон мекунем. иншалло ки ба ҳамиқати навори рӯзара ба анҷом мерасонем. подписчикони азиз, ҳозир намо бачама гуфтам, даноноша дидем. данонош ҳол парфтагӣ нест. данони калон парфтагӣ нест. иншалло стойкаи хубам дорад. мол хушру тамошо кунед. стойкаша ҳамаи сифати мол дар зинаи аввал. дар моло ягон камдӣ дида намешавад. иншалло ки моло дар якҷоягирам савдо мешавад, тоқатоқарам савдо мешавад. занг бизанед, фақат харидорӣ кунед. ҳуй ки биям сирқая, ҳуй ки бигардун. подписчикони азиз, ина рақами дуи моро як хушру тамошо кунед. иншалло халта синаки хубам ҳуй кардагиай. ина тамошо кунед. ай қафош синара ҳуй кардагиай. подписчикони азиз, ҳамин мол иншалло ки бо тозоидаша калон намешавад. ягон камдӣ дида намешавад дар мол. фақат успед кунед, харидорӣ кунед. подписчикони азиз, ҳамин навораҳои мо баҳри шумо, норам баҳри шумо. вазифаи мо ҳамин харида фурӯхтани ҳамин молоҳай. дар савдои мо ҳам ё ҳастанд. подписчикони азиз, морам баҳри мухлисо, баҳри харидоромон бозор ба бозор мегардем, дастрас мекунем, мекоҳем. бовар кунед,
қишлоқҳо дар мепурсем моли биғиз харидорӣ мекунем, баҳри шумо мурам сабаби зиндагӣ як чи як мақсад аҳавии моло кор менем. ба дили пир барои биғизишон, ба дили пирай подписчикони азиз, мақсад баъзе молоянд ки биғиз мегӯянд ки биғиз нестанд, намебироянд, лекин иншоалло ки биғизишон аниқай гусарошон даст намезанад, ба дили пир занг бизанед, харидорӣ кунед. биёира банд ӯ сиёҳ буд ки барбандира ина подписчикони азиз, рақами номери яги мо иншоалло халтасинаки хуби хуб дорам имо. Якта зоидаги синашам уҷо кушода ира. подписчикони азиз, моло дар ёҷоя гирам фурӯхта мешан, касе дар маҳқул мешан, яҷоя гирам занг бизанад, харидорӣ кунад. дар яҷоягӣ бародарони азиз 31,000 сомон муомила дорам. мақсад ки 15,500 сомӣ мо гуфтем, иншоалло бо муомила дорам, даставкашам ба ҳисоби канали мо. занг бизанед, харидорӣ кунед. дар охири навор подписчикони азиз, даста ҷамъона яҷоя дуо мекунем ки ҳамаи бародарое ки дар мо дастгирӣ мекунанд, подписчикои моанд ки дар ғарбӣ мусофириянд, чи дар ватани азизи тоҷикистон монанд, моро дастгирӣ мекунанд. худованд ҳар яки яки шуморо барори кор, сарбаландӣ, хонободӣ насибу рӯзӣ бигардонад. барака дар касбу кор, ҳаёту зиндагӣ, ризқи рӯзитон насиб гардонад. ризқи рӯзии фаровон ба ҳар яки яки шумо подписчикони азиз насиб гардонад парвардигор. барака дар ҳаёту зиндагӣ мо насиб гардонад. то наворҳои оянда, худоҳофиз.